Ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводорои молбозори Мастчоҳ. Имрӯз 22 марти 2023 рубли русӣ бошад баробар аст ба 141 сомону 50 дирам. Боло бошад баҳри шумо аз анҳамин нарху навоҳои бозор дида мекунем ки бибинем нарху наво имрӯзҳо дар ин бозори якум участка чанд бошад. Дӯсто, агар дар канал меҳмонҳо бошед, дӯсто, ҳатман ба канал обуна мешавед, дӯсто, дастгирӣ мекунед канала то ин ки бинандаҳои канал зиёд шаванд. Ва рӯзи панҷшанбе Рамазон эълон кардагӣ ҳастанд дар ҳамин Тоҷикистони азизи мо. Ҳамчунин дирӯз замин ларза шуд дар ин минтақаҳои мо, як-ду талчок дод, тақрибан 1-4 балл буд. Хайр, рафтем дӯсто, барои шумо навор мегирем аз нарху навоҳои бозор. Ин қушқору бозоран 250 харидем дӯсто. Аввалин ҳайвоне ки мо имрӯз дар ин бозор навор кардем. Фасончаҳо чанд шуд ин майдача? Талхакафмон кард. Чанд шуд ако? Ростигам нафаҳмидам чанд шуд. Майдачаро 22 кардем, калонаш 29, ҳардушам мода дӯсто. Ҳардушам мода. Ани боқи сафед 16 150 савдо шуда дӯстон. 16 150. Имрӯз ба фикрам гов моло кам. Ҳамаш ба фикрам боқои мекуштигир ҳамаш бурда куштам. Ба фикрам ки бозор кам гов ва боқои мекуштигир. Кани? Чанд шудааст яко? 14,000 кас. 14,000 касодиан недосодиан. Дӯсто, ба муносибати Рамазон боқона ҳамро шудиан. Ани боқои 19 100 касод аст бозор. Бо надосодам 19,100 сомонӣ. Ҳоҷи суханвар чанд шуди буқача? 200 кам. 200 кам 10. 200 кам 10,000 буқача мана барои нигоҳдорӣ. Ина 18,300 кардян. 18,300. 13,700 буқачи буркала. Ани буқа 18 надодям. 18 ба надодям буқара. Ансо кала сафед 18 ба надодям. Ин намудаш аз оқибаш. Ин 14,000. 14,000 кардем. Инам. Умуман фақат дастмолаш кунам. Ин 12,300 кардааст. 12,300 кардааст надосодам. Фармонқурбон 15,300 сомонӣ ба надосодам. 15,300 сомонӣ. Хайна соҳибаш маълум набуд чанд буд, инша мумкин аз 10 боло бошад. Ин буқра 87 ба надосод аст. 8700 сомонӣ ба не. Чамы чиқа? Магазинчаш? Магазинчаш чиқа? Бозор чиқа екна? Бардошти бозор. Мана гоша боқӣ Бобомурод 93 касодиам. Соҳибкори инфиродӣ ахудикам Якутия. Гоша. Нарх касодиам. Ани менам сементал боша 15 касодиам. 4 моҳо буғоз будааст. Намудаш аз оқибаш ман дӯсто. Дута ғуноҷ دو تا غناجین قصیر 9.5 هزاری کردن من هر دوشم قصیر تو است با قرفتگی نیستند یا من دوستا غناجین 6.5 هزار کرد است بزرگ صاحبش نداشته چمش 7 باشده یا چمه 7 یه غناجین چند شد؟ بغوزه ها؟ قصر 8000 سومان غناجین قصر بود است فربیچه کلتچه میدچه من این غناجین قصر 11000 کرد 11000 سومانی این نمودش از عاقبت دوستو کسانی که در کانال مهمونید حتما обуна شوید تا اینکه از همین زیبوی منطقه یکم چسکه به بهره نمونده. روز دیگر اون کس رقم تلفن نمیگذاره از بس که چندین نفرو که رقم تلفن میگذارن بیزارشون میکنن از زنگ زنی هوای هیچش یورنگ نمیکند که رقم تلفن نگذارد. یا چی بس چند شده که 13 چه شیر داره؟ 11 لیتر شیر داشته. 13 هزارش کرده. گوسالش موده؟ نه گوسالش نر دوستان. چهارم زایش بوده است. چهارم زایش دوستان. 13 شیرش ریخته. یعنی بخچه بیغنوی چرا هرچی 10000 سومون کرد. این کتین هرچی 10000 سومون کرد. یعنی گاو قصر بوده 6 لیتر شیر داشته. قصر این نمودش از آخرش. اینا راست گاوی ممکن نرخ کردگی نیستن. یک چهارم زایشش بوده بچهش موده. چند شده آجی بابا اوچه بچه؟ ای اوچه بچه 14200. 14200 سومونش کردن ها در بازار. چندم زایشه؟ چه شیر داره؟ رقم دیگه قیمت تر یا منم پول میتم. من رقمش چند؟ رقم 9924. رقم میمونه ما بالا. نه نه رقم من دوستو خیلی که میبینید خیلی رقم نمیدن در همین منطقه ما. یعنی گاوی سیاه دویم زایش میده ماه 9 درام دیگه اصلا 6 لیتر شیر داشته است. نهم ماهشه که این اشکمانگیش بچهش دویم گوساله به حساب میرم. رقم تلفن میمونه ما بادا 609 1062 میتونید خریداری کنید دوستو. گاوی بزه بوده است. گپ زنید پس پیشکورا. یعنی بخچی بزه بازار 6.5 کرده است صاحبش نداشته است. من واقعا بخچی بزه بوده است. 6.5 از او توان چی 6.5 هزار کس است بازار نداشته واقعا برای نگاهداری. موهش قریب در آمده است. 8.5 هزارش کس است در بازار نداشته. این نمودش از چندش کردیم؟ جز سوداش شده است. صاحبش Аз симоаш нишон додан худдорӣ карда дӯсто. Ҳозир аз наздик мефаҳмем ки нархаш чанд сомон. 6900 сомонӣ. 6900 сомонӣ ҳар чӣ одам аз дасти соҳибаш гов харида наметавонад. Эй, вой Мирзошир гов фурӯхтодя. Чанд шуди бобо ин? 9000 буғуза қисра чиза? 8 моҳ буғуз 9000 сомонӣ кард шудан дӯстон. Не, фақат рост гӯй. 6-7 литр шир дошта, не ки ҳозир и буғуз май 8-аш даромадагӣ. Чанд гуфта як бор диги нарха? 9000 сомон гуфта. То есть 9000 кардан надодааст. Мана дӯсто гови 4 та зоидагӣ панҷумаш дар шикамаш будааст дӯсто. Аз 7 боло кардааст. 7 боло короче мефурӯхтааст. Ҳозир як аз 7 карда пеш худа. Надостааст. Панҷумаш дар шикамаш. Ани гови буғуз бозор 6,5 ҳазор кардааст. Дӯсто соҳибаш надостааст. Чанд моҳ буғуз ако? 8 пур кардагӣ будааст. 6000-аш кардааст. Ани 6,5 кардем буқачи зебора. Боби сари вод. Кисе барои сари водаш мехарад дигар ҳатман ҳамин мавсим аллакай давраи қиматшавии бозор аст дӯсто. Дер накунем бо баъдан ба қиматтар шуда мегирам. Яъне буқачиро 5000 кардааст. 5000 сом. Ин буқачи бизеб чанд шуда ко? 6250 кардааст. Воқеан базеб будааст. 6250 мавсими буқачи харид даст ҳатман биёед буқачиҳои базеб дар ҳамин бозори якумш аст ки харидорӣ кунед дӯстон. Говои базеб ҳамаш ҳаминҷо ба. О, воқеан буқачиҳо қуркардагӣ. Бири сари вото сезон аз сар шуда. Ассалому алайкум. 6000 сомон кардани дорога я? Дорога буда. Аз сементал гирифтагӣ будааст. Боноинча 6,5 ҳазораш кард. 9600 савдо шудааст. Эй буқачи кудумаш ин шумо яко? Чанд шуд? 5,5 кардааст бозор ина соҳибаш надостааст. 5,5 ба надостааст. Ани буқачи 3600 кардааст бозор соҳибаш 3600 сомон. Пас об зиддагӣ буда. Чанд шуда кояд буқачи бизе? 6200 ба не. Мана дӯстон. Али Муҳаммад инҷа? 6200. Ин буқачи бизеб чанд шуд ҳоҷӣ? 64,5 ба надостод. Бозор 64,5 кардааст. Дар ин бозори мо ҳеҷ кас рақами телефон наметиҳад. Ҳавай ба бахшиш мепурсам аз шахсиятое ки бори дигар мегӯм рақам мепурсед, рақам наметиҳанд ино. Чанд шуди ҳоҷӣ? Ғуноҷина буқай чиза? Ғуноҷина 2100 сомониш кардааст. Ин ғуноҷина бозор 3300 кардааст. Ин чанд кард шуд? Барои подписчикои ӯ сухан мекунӣ? Акои буқачи чанд шуд? 29 кардааст. 2900 сомонӣ. 67 карсад аст бозор набост. 67 боло бошад. Тахмин хеле айдия. 67 бина дӯстод аст. Бухачи базеб. Дӯстод бухачи базеби калла сафед 57 карсад аст бозор соҳибаш дӯстод аст. Намудаш намудиш аз оқилаш нигоҳ 5700 сомонӣ. Бухачи базеб. Мани бухачи чанд бурумада ку? 48 бина дӯстод да? 48 бина дӯстод яна ку. Умрудин хти. 47 бина дӯстод. 47 бина дӯстод дӯстод. Ростига нарх нагуфтам. 4550 карсад. Ахира шамбрума. Ин моде буда. Моди чанд? Модаш 21 дӯстон. 21 5800 бина дӯстод яна. Қисир буда. 5800 сомонӣ қисир. Не дӯстод аст соҳибаш. Ини бо қачири 56 карсада соҳибаш дӯстод. 5600 бина дӯстод аст. Ана буғузи наздик будан, солухо 21 шуд аст бозор. 2100 сомонӣ шуд аст. На ҳамаш наздик кардагӣ будан. 5600 карсада ҳар дами қушқора. Вақти Рамазон расиди гиред, дӯсто бед харидоришон кунед. Гуфтигия ки во як моҳи Рамазонтон якташ ба ҳузур мебурад. Қушқора бозор 2000 карсада соҳибаш дӯстод. Ки дуи сар дилшон ҷазб. Хари растими камсамол мана дӯстод чандаш кана? 16. 16600 сомонӣ кардам очи бачара мана. Рустам ҷон, камсамоли баҳри шумо дар бозор 1600 нархаш кардодям. Ине худоту чӣ? Ине 36. Ҳардуша? 3600 кардам ҳардуша. Мода. Нарак бахшиш. Ҳардуш 3600 сомонӣ кардам. Бузой базеби шири чанд шида нако? Акой шидаш 3.5 даш 3000. Инаш 3.5 ма ва 3000. Ина очи бача будаш чӣ шир дорам? 2 литр шир доста. Касе шири буз мехӯрад барои доругӣ албатта дига хеле нафаҳмед дӯсто. Инаш 3.5 ва 3000 кашуда. Бисёр дора худохоҳ. Рақами телефон мемонад? Телефон надорам. А, телефон надоред. Счастливчик буде. Мана андоза барачо дар бозор арзишон 800 сомонӣ карданд дӯстон. Алаф мехӯранд. Қушқоро. Қушқоро 1900 сомонӣ карданд дӯстон. 1900 сомонӣ. 4 تاش بغوز 4 تاش قصر 1700 کرد. همینورا 1700. هول دور من. ایناش قصر 4 تاش 2 تاش بغوز بود. بغوزا چند؟ بغوزا چند گفته؟ همش کوتره 17. همش کوتره 17 کردن دوستو. سال سین سولوشون به جای رفتگی. نه اونقدر بد. چند شد آجی؟ سربریستی؟ 14.5. 14.5 است. قشقور بود اصلا دوستان. 14,800 1450. Нур 1400 кард. Оҷо чанд шуди худоха? Чандаш кар бозор? 14 аз 16 буғуза я? 16 машкаса бозор. Ин барачор бозор 700 сомонӣ касад дӯстон. Ҳамин андоза барачор 700-800 сомон. Ҳамин бозор ҳамин нархҳо 700-800 сомон. Ин оши бачор бозор 16600 сомонӣ касад. Бачашу нав шудаги. 1600 сомонӣ. Як нарям бозор. هردش هزاری ها؟ هردش هردش 1000 سومان و 1000 سومان 1200 1200 بغوز بود ها؟ بغوز و 750 سومان کسانی که گوشت بز میخوردگی باشند اگر رقم تلفن 631 83 31 میتونه زنگ زنید. بزای برای کسای دولین دارن گوسفند خوردن نمیتونن حتما بز میخرن بز خوری که چند شده این؟ السلام علیکم. 2000 سومانی من الیاس پولوان چند شد؟ 20 کم 500 به نداسا در 20 کم میشه 20 کم 500 دستمش کم بکنی 480 نه 500 سینگیر ببخش نه خورده اینا چند شد آجی؟ این موده موده نه 1620 сомонӣ касб аст бозор ани шухоршара ҳақ шухоршара ҳам несту хай кушти хӯрданаш меша 15.5 савдош дар 2300 сомонӣ боча бача. Мана ин буд дӯсто, барои шумо аз рафти нарху навоҳои бозор навор кардем. Видео агар писанд ояд барои шумо ҳатман фикру андешаи неки худро дар зери комментариҳо мегузоред дӯсто. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Мана бузаи кал дута будан 1800 сомон шуд гусадааст. Дута нара ё мода? Мана кисе давлен дорад гӯсфанд хӯрдан натавонад дигар ҳатман буз мехӯрад дӯсто. Мана боби куштан. Ана Рамазон гӯшти буз мехӯрад буромад. 200 кам чанд? 800 нагуфт. Ё ин ки нашунидем. Ай дӯстон, ин мавқеъгирии бозори Чоршанбе бозор ма. Ҳама ин мардум баъзеш мехарад, баъзеш мефурӯшад, баъзеш нарху наворо мефаҳмад ки чанд бошад нарху наворҳо дар бозор. Ҳа дӯсто, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ҳамин сензанин харида нашакл. Ин охири наворам дия дӯсто. Ҳа худо саломат дорад. Ман охирун рӯзи боботоир аст дар ин бозор. Баъд аз ин чанд ҳафта наметавонам омадан, чунки боз ва Рамазон мешуд. Дар Рамазон дигар дар ин бозор савдо намешавад шашлики боботоир. Мана дӯсто, кисе боботоирро ёд карда буд. Манам аз ин фурсат истифода бурда охирин бор як ду сих шашлик хӯрда баъд мерам дӯстон. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.